криштиану роналдо ситораи футболие ки ҳамеша диққат ба ӯ аст. моҷарои пинҳонии ӯ дар дастаи қаблияш бо эрик тен хаг овозаҳои зиёд баровард. ҳамааш бо интервюи муфассал ва қатъӣ бар маҳалли шартномааш бо МЮ ба охир расид. баъди иштирокаш дар ҷоми ҷаҳон, криштиану ба худ даъвати ҷадидро қабул кард. тарки футболи аврупо намуду саёҳати осиёиро дар Ал-Наср шурӯъ кард. ба назар қарори бозгашт ба Олд Траффорд бузургтарин иштибоҳи Роналду дар корномааш ба ҳисоб меравад. навори имрӯза ҳам оиди амалу қарори футболбозоне мешавад ки баъдан иштибоҳ буданашро фаҳмиданд. лайкро фаромӯш накунед ва наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. зидан дар ёди мо ҳамеша яке аз беҳтаринҳо боқӣ мемонад, аммо бозии охиринаш финали ҷоми ҷаҳон байни мунтахабҳои Фаронса ва Италия осеби ҷиддие барояш расонид. зидан ва Матераци дар маркази диққат буданд. зизу ҳисобро аз пеналти боз кард ва Марка боша таносубро барқарор намуд. ҳамааш ба зарбаҳои 11 метра мерафт, вақте ки дар дақиқаи 110 зидан бо сар зарба ба рақиб зад. ҳолатро довари майдон надид, вале муошират бо довари чаҳорум ба қарори ниҳоӣ кӯмак кард. бо ҳама эҳтиром нисбати зидан кам нафароне корти сурхро дуруст мешуморанд. зидан тарки майдон намуд ва мунтахабаш бе лидери худ бозиро бохт. анҷоми нохуши корнома. овозаҳо буданд ки Матераци узви оилаи зиданро дашном додааст, аммо худи футболбоз аз посухи дақиқ ҳамеша саркашӣ мекард ва номашро бегуноҳ нишон медод. худи Матераци ҳолатро чунин шарҳ медиҳад: зидан дар нимаи аввал гол зад. сармураббӣ фармуд ки ӯро боз дорам. баъди бархурдамон ман бахшиш пурсидам, вале ӯ реаксияи бад нишон дод. баъди бархурди сеюм бошад ман ба роҳам будам, вале ӯ гуфт ки баъдан либосамро ба ту медиҳам. ман гуфтам хубаш ба хоҳараш бурда диҳад. суханонам беақлона буданд, вале ин гуна рафторро сазовор набуданд. дар дилхоҳ маконҳои Милану, Турину, Рим ва ҳатто Париж аз ин ҳам гапҳои қабеҳ истифода мешавад. ман хоҳарашро гуфтам, модарашро не, чуноне ки дар расонаҳо менависанд. модари ман дар ҷавонӣ аз олам чашм пӯшид. барои ҳамин ман оиди модар ягон сухане нагуфтаам. зарбаҳои 11 метра аз ҳама ҳолатҳои ҷолиб ва эҳсосоттарини футболӣ ҳастанд. нокомӣ дар бозиҳои ҳаётан муҳим ҳамеша дар ёдҳо боқӣ мемонад. ҳамин ҳолат бо Хуан Роман Рикелме рух дода буд. гении аргентинии Вильяреал ки дастаашро аз финали Лигаи Чемпионҳои соли 2006 маҳрум сохтааст. Рикелме пеналтиро дар охири бозӣ натавонист ба дарвозаи Ерсар Лемар ба самар расонад. ҷолиб аст, вале баъди моҳҳо Лемар боз Рикелмеро рӯҳафтода сохт, чунки чандин зарбаҳоро дар бозии Олмон ва Аргентина дар ҷоми ҷаҳон баргардонид. антигерӯй дар пеналтиҳо Месси ва Роналду ҳам шудаанд. криштиану дар зарбаҳои 11 метра дар полуфинали Лигаи Чемпионҳо муқобили Бавария ноком шуда буд. дар ҳамон бозӣ ҳатто Рамос ҳам ба хатогӣ даст доду тӯпи задааш ба осмони ҳафтум парвоз карда рафт. Месси бошад Барселонаро дар полуфинали Лигаи Чемпионҳо муқобили Челси шарманда кардааст. каталониҳо қисми зиёди бозиро бо шумораи бештари бозингарон гузаронинданд, вале голи сеюмро ба дарвозаи чех зада наметавонистанд. Месси дар дақиқаи 49 метавонист голи сеюмро занад, аммо пеналтиро ба самар нарасонид. бозӣ бошад бо ҳамон дави олӣ ва голи зебои Торрес ба охир расид. дар карьераи зебои Стивен Жерард як ҳолати нохуше ҳам ҷой дорад. дар 17 соли баромадаш дар Ливерпул ӯ боре ҳам қаҳрамони премер-лига нашудааст. барои ин Жерардро ҳам мухлисон, ҳам расонаҳо ва ҳам рақибон танқид мекарданд. аслан соли 2014 Стивен наздик буд ки ин мушкилиро ҳал кунад. ливерпули Брендан Роҷерс футболи зеботарини премер-лигаро нишон медод ва аз сӯи қаҳрамонӣ қадам мемонд. аммо дар бозии муҳими мавсим муқобили Челси афтиши Жерард дар ҷои ҳамвор ҳамаро барбод дод. лондониҳо аз иштибоҳаш истифода бурда гол заданд. қаҳрамон бошад дастаи Манчестер Сити гардид. он афтишро ҳамеша фикр мекунам, триумфи Ливерпул ба ман кӯмак мекард. вақте анализ мекунам, сабаби қаҳрамон нашудани Ливерпул танҳо ҳолати ман нашуд, чӣ хеле ки ҳамагон фикр мекунанд. аз он ҳолат ғамгин нестам, вале он голи муҳим буд. ҳамон ҷо ҷом аз дасти мо рафт. умедворам ки дар оянда ин ҳолат бо Ливерпул такрор намешавад. дӯстон, кадом ҳолат аз навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад? дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед.